дар айни замон ин рӯйхат 192 ихтисос аз ҷумла ҳамшираҳо ва табибон, коркунои тиб даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призови тирамоҳида ҳоли вақт ҳастед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат тамошо кунед. Нафарҳое ки мехоҳанд донистанд аз Федератсияи Русия депортатсия дорен ё ки надорен, номерои WhatsApp мебурад бинависонед, проверка запрет мекунам. Думаи давлатии Федератсияи Русия рӯйхати касбҳоеро ки муҳоҷирон метавонанд дар Русия кор пайдо кунанд баррасӣ хоҳад кард. Яъне ҳар як нафаре ки ба Федератсияи Русия вобаста аз ихтисос сафар мекунад ва чӣ ҳунаре ки дорад, Думаи давлатии Русия анами чизора як списка кард ва вобаста аз анааму ихтисосҳои шаҳрвандои хориҷӣ мардума ба кор таъмин мекунанд. Дар айни замон ин рӯйхат 192 ихтисос аз ҷумла 38 вазифаи табиб ва 46 вазифаи ҳамширагиро дар бар мегирад. Дар соли 2025 қонуншиканиҳо дар байни кормандони тиббии хориҷӣ дар 27 минтақаи Русия ошкор карда шуданд. Дар 17 минтақаи он бе таздиқи ҳатмии тахассус ба кор қабул шуданд ва дар ин бора маҳдудиятҳо ворид карда буданд. Чӣ хеле ки медонед, дар чанд шаҳрҳои Федератсияи Русия кору фаъолият кардан ба ҳайси мақсад кормандори тибба манъ кардагӣ буданд барои шаҳрвандони хориҷӣ ва дар ин рӯйхате ки аз рӯи ихтисос бояд шаҳрвандои хориҷӣ кор кунанд, аз ҷумла ҳамшираҳо ва табибон, коркунои тиб метавонанд ки дигар кору фаъолият кунанд. Яъне маҳдудиятҳое ки барои муҳоҷирон ворид кардагӣ буданд, аз инҷа бармеояд ки Думаи давлатии Федератсияи Русия тасмим гирифт ана ҳамёра якта аз байн бибаранд ва шаҳрвандони хориҷӣ бигем ки кору фаъолиятшона дар Федератсияи Русия дар соҳаи тиб, яъне ки табиб ва ҳамширагӣ идома додан мегиранд. Ин яке аз ихтисосҳошай. Дар уҷа дар умум 192 дона ихтисосай ва ин списка ки нашр шид бо киҳо метавонанд кор кунанд дар куҷоҳо. Иншааллоҳ мо видео мекунем, ба маълумоти шумо мерасонем, видеоҳои моро пайгирӣ кунед. Комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед. Касе ки духтури дандон дар Москва дар кор бошад, номерош мебурад, бародари тоҷикай зангаш бизанед, стоматологи беҳтарин. Як нафар нависонда: Ассалому алайкум акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай сар мешавад? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призови тирамоҳида ҳоли вақт ҳастад, яъне аз моҳи октябр дар назар мебошад. Камаров нависонда: Акаҷон, илтимос ҳамин саволи мара ҷавоб деҳ. Мара як моҳи дигар мон патентам проблема биромад. Хона омадам. Бо абрат нараву метавонам ака? Илтимос ҷавоб деҳ. Агар ки проблема дар бораи аннулир ва чидани патент бошад, ҳозирам ки агар тиббирай патент гирифта наметавонӣ. Ҳамира аниқ кунед мақсад, баъд сафар кунед. Фарҳод нависонда: Агар шахси маҳбус дар дохили қисмҳои ислоҳӣ боз гуноҳ кунад, ба авф меафтад. Вобаста аз чӣ гуноҳай? Вобаста аз чанд сол мондани ӯвай. Дар бисёр ҳолатҳое ҳастае ки нарушения мекунанд, боз гуноҳ мекунанд, дар адои ҷазошон дар авф дохил намешаванд. Яъне ки боз ҷиноят ки содир кардан, ягон проблема кардан, боз метавонанд ки дар ҳамун сроки боқимондашон иловагӣ бикунанд. Зокиров нависонда: Салому алайкум ака. Гуфтанд рӯзи 28 мардума авф мекунанд аз ҳабс. Чӣ шид ҳамин кор? Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қонуни авфа имзо кардагиай ва дар муддати 2 моҳ 18 000 маҳбус бояд ки аз маҳбас озод шаванд. Як нафари дигар нависонда: Салому алайкум ака. То моҳи августа сроки патенти ман ҳастай, леки моҳи 6 май спорида будам, махдам 28 апрел биромад. Айчилябинс. Ҳозир ман метавонам ки аз сари нав патент бигирам. Вақти баромадан имада проблема нашида буд. Илтимос ака ҷавоб диҳ. Ман Замирам. Саломат бошед. Агар ки вақти баромадантон ягон мушкилӣ шидагӣ набошад дар масъалаи документатсиятон, бале метавонем бирем боз ҳуҷҷат бикунем. Як нафари дигар нависонда: Руайдира атминид кардагиам то 2027. То 2027 атминид кардагӣ нест ани чиза. Як нафари дигар нависонда: Салому алайкум. Сози хубӣ ака. Агар патент кунам, платит кунам, биром омада метавонам. Агар дар назар дошта бошӣ ки чанд моҳаша пешпардохт кунӣ, биёй бо ҳамон патентет кор кунӣ, бале.
агар ки патентат сроки дароз дошта бошад. Холова нависонда. Салому алейкум Сорумон. Раҳмат барои рақамҳои реклама кардагид. Паспортумро проверка кард ба хайр будааст. Саломат бошӣ барои осонии кори мо. Илоҳӣ хаста нагардӣ. Дар бари мо тоҷико ҳамеша солиму саломат бошӣ, додарҷон. Зиндаву сарбаланд бошен. Шумоам Худованд ҳамамона доим нигаҳбон бошад ва Худованд саломатимон хуб бошад, умри дароз дошта бошем. Кӯшиш мекунем фоидамон ба мардон бирасад. Муллоев нависонда. Руайди худаш приложения дорад. Ай Play Market мешавад скачат кардан. Ай баъзан нафарҳое ҳастанд ки ин чиза сарфаҳм намераванд. Мақсад мо барои ҳамо гуфтем, касе ки нафаҳма агар. Як нафари дигар нависонда. Салому алейкум ака. Бе патент Тоҷикистон бирем. Ягон проблема намешавад. Масалан штраф. Бе патент бошен, беҳуҷҷат бошен, аз граница баромадан, аз Россия баромадан да ҳолатҳое мешавад ки ба ҳамин хотир шаҳрвандои хориҷиро запрет на въезд мекунанд. Али нависонда. Салому алейкум. Ака Сорбон. Патенти ман рӯзи 24 июл тамом мешавад. Агар ман рӯзи 23 июл аз Россия бароям, аз Тоҷикистон омадан да проблема намекунад. Ҳамин пеш ай буд шиданаш ки бироем не ягон мушкилӣ намешавад. Малика нависонда. Ассалому алейкум ака. Патенти маро аннулировать кардам. Агар бирам патент накунам мешавад? Аннулировать карда бошанд ба мигратсиони картаи работа нарем. Дигар мигратсиони карта хати ворид бошед, мушкилӣ намешавад барои шумо. Як нафари дигар нависонда. Салому алейкум акаи Сорбон. Яка писар ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавад ё ин ки не? Не. Нафарҳое ки як фарзанд ҳастен дар оила аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастен, лекин барои ин чиз шумо мақсад худтонро дар қайд бигузоред ки дар ҳақиқат яка писар ҳастед, то шуморо даъват накунанд, ба номи шумо оиска равон накунанд. Зинда ва сарбаланд бошед. барномаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.